салом меҳмонони гиромӣ, хушомадед ба шабакаи мо. пӯшиданест ки технологияи муосир дар ҳаёти имрӯзаи мо яке аз ролҳои асосиро мебозад, зеро ки қариб тамоми мушкилиҳоямонро мо тавассути техникаҳои ҳозирадамон ҳал мекунем. вале тараққиёт дар ин соҳа ончунон дар авҷ аст, ки аксарияти мо аз бисёри ихтироъотҳои муфид бехабар ҳастем. аз ҳамин сабаб мо тасмим гирифтем, ки шуморо аз ин ихтироъотҳои муфид бохабар созем. ҳоло бошад, биёед ба яке аз ин ихтироъотҳои муфид назар андозем. шинос шавед бо якумин тайёрае, ки тамоман тиреза надорад. ин тайёра иксион ном дошта, дар худ чандин камераҳое дорад, ки атрофро ба навор гирифта дар экранҳои дохилии тайёра пахш мекунад. ин тайёра ба шумо ҳиссиётҳои фаромӯшнашаванда мебахшад, гӯё ки шумо худ дар осмон парвоз дошта бошед. ихтироъоти навин аллакай диққати чандин сармоядоронро ҷалб кард ва ҳатто дар чандин озмунҳои вобаста ба ихтироъотҳои навин ҷойҳои намоёнро соҳиб шуд. имкониятҳои ин ихтироъот васеъ аст ва яке аз имкониятҳои муфиди ин экранҳои дохилӣ дар он аст, ки ба шумо имконият медиҳад то ин ки аз интернет истифода баред. масалан, ба тавассути скайп суҳбат кунед. шахсоне ки аз баландӣ тарсу ҳарос доранд метавонанд наворҳои писандидаи худро пахш кунанд ва хаёлашон роҳат бошад. ман бовар дорам, ки тамоми мардони дунё ин намуд ҷуробҳоро интизор буданд. аниқтараш ҷуробҳоеро, ки муддати тӯлонӣ бӯи нофорам накунад. он рӯз омада расид. ширкати амрикоӣ Vai Athletics ҷуробҳоеро бо номи Silver Air Crew Sock пешниҳод кард, ки онро метавон бемалол муддати тӯлонӣ истифода бурд, зеро ки ин ҷуробҳо аз ҷуробҳои оддӣ бо он фарқ мекунанд, ки муддати тӯлонӣ метавон истифода бурд. сабаби муддати тӯлонӣ бӯй нагирифтани ин ҷуробҳо дар он аст, ки дар таркиби ин ҷуробҳо зарраҳои нуқра ҷой дода шудааст ва ин зарраҳо бактерияҳоро, ки сабаби бӯйгирии пой мегарданд, несту нобуд месозад. ин намуд ҷуробҳоро шумо метавонед бо нархи $18 амрикоӣ дастрас намоед. ихтироъоти навбатие, ки пешкаши шумо карданием, барои муҳоҷирони осиёи миёна хело мушкилии калонеро пайдо хоҳад кард, зеро ки ин ихтироъот метавонад як бинои хонаро дар давоми 2 рӯз бисозад. яъне назар ба сохтмончиҳо ин асбоб 4 маротиба тезтар ва аниқтар сохтмонро анҷом дода метавонад. албатта ин тараққиёти хело муҳим аст ва баръакс шояд ин сабаб шавад, ки инсоният аз корҳои ҷисмонии хело душвор озод шавад. ин ихтироот аз тарафи ширкати Fast Brick Robotics Австралия ихтироъ шудааст ва ба худ номи Hedrian X-ро гирифтааст. чӣ гунае ки гуфта будем, ин ихтироъот назар ба сохтмончиҳо 4 маротиба тезтар корро анҷом дода метавонад. аниқтараш дар як соат 1000 ғиштро чида метавонад ва бар замиин дар ҷойҳои лозимӣ ғиштҳои нуқсдоштаро ҳамвор карда баъд мечинад. ин гуна роботи сохтмончиро аллакай соли оянда дастрас кардан мумкин аст, лекин нархи ин робот ҳоло аниқ нашудааст. барои ба навор гирифтани ҳаракати бо суръати автомобили Nissan TGR худи ширкати Nissan дронеро пешниҳод кард, ки айни замон аз ҳама дрони бо суръаттарин ба ҳисоб меравад. номи ин дрон Nissan TGR дрон буда бо суръати 185 км дар як соат ҳаракат мекунад ва ин суръати бениҳоят тезро ин дрон метавонад ҳатто дар сонияҳои аввали ҳаракат амалӣ созад. албатта ин дрон ба дараҷаи худи автомобили Nissan бо суръат нест, зеро ки ин автомобили ширкати Nissan 600 қувваи аспро дошта бо суръати 315 км дар як соат ҳаракат мекунад. вале агар автомобил бо суръати миёнааш ҳаракат кунад, албатта ин дрон аз уҳдаи вазифааш мебарояд. яке аз ширкатҳои бо нуфузи айнаксозӣ, ширкати Lafarge Optical, айнакҳоеро пешниҳод кард, ки ба шумо имконияти дунёи виртуалиро таъмин менамояд. дар нигоҳи аввал ин айнакҳо мисли айнакҳои оддӣ менамоянд, лекин дар асл ин айнакҳо дар худ чипи махсусе доранд, ки ба шумо имкониятҳои хело муфидро таъмин менамоянд. аниқтараш шумо метавонед ин айнакҳоро ба смартфони худ пайваст намоед ва баъзе вазифаҳои смартфонро бо айнак иҷро кунед. бо ёрии ин айнакҳо шумо метавонед ба зангҳои телефонӣ ҷавоб диҳед, вале аз ҳама муҳим, ин айнакҳо фаъолияти кории шуморо метавонад назорат кунад ва инчунин дар ҷойҳои зарурӣ ба шумо харитаро нишон диҳад. ин айнакҳо махсусан барои он шахсоне қулай аст, ки доимо бо смартфони худ кору фаъолияти худро пеш мебаранд. номи ин айнакҳо шима буда аз як чанд рангу намуд иборат аст ва аллакай шумо метавонед онро бо нархи $590 амрикоӣ дастрас намоед.
در خطای کامپیوتری نو ساخته شد که این زمان از همه کامپیوتری قوی ترین شماریده می شود. قوه کاری این کامپیوتر 93 پتافلوپس بوده. در یک ثانیه 93 کوادریلیون حسابات را انجام داده می تواند و 10 میلیون و 650 هزار یادرو دارد. برای مقایسه کردن تصور کنید که کامپیوتری عادی که قریب همه ما استفاده میبریم تقریبا 8 یادرو دارد. یعنی این کامپیوتر از کامپیوتری عادی دیده 1,331,250 مراتب قوی تر است. گرچند این کامپیوتر قوی ترین حساب می شود، لیکن عجیب این که قوه برق را خیلی کم صرف می نماید و از همین سبب نیز جای یکم را گرفته است. این کامپیوتر سانوی تای هولایت نام دارد و بیشک و شبهه ارزنده جایزه کامپیوتری قوی ترین می باشد. اختراع کنندگان از شهر ژنو اتومبیلی را پیشنهاد کردند که بیشک و شبهه اختراعات رولوسیونی می باشد. این اتومبیل الکتریکی بوده، قوه خود را از حساب سیستم نوی باتری های مایع جاری شونده می گیرد. این باتری های مایع در وقتی از یک یچیک به یچیک دیگر جاری شدن قوه الکتریکی حاصل می کند. این اتومبیل کوانتینو نام داشته قوه 109 اسب را دارد و در 5 ثانیه سرعت خود را به 100 کیلومتر در یک ساعت رسانیده می تواند، ولی سرعت آخرینش 200 کیلومتر در یک ساعت به قید گرفته شد. این اتومبیل را الکی از اروپا دسترس کرده می شود. امیدواریم که از این نوار بهره بردید. حتما به شبکه ما ابونا شدن را فراموش نسازید تا اینکه از آخرین دستاوردهای تکنولوژی معاصر با خبر باشید. تا برنامه‌های آینده شاد و پیروز باشید.